салом дӯстони азиз, ман як бо хоҳиши шумо ин навор гирифта шуда истодааст. барои оне ки бисёри одамо хоҳиш карданд ки мо чанд қа шуд ки хешу табори худро надидем. барои ҳамин сабаб як одамҳоро гиред ки шояд хеши худро бинем. ҳай марҳамат дӯстон, ҳамин видеоро як дастгирӣ мекунем. аз шумо дастгирӣ, аз мо пешравӣ дӯстони азиз. видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамеша дастгирии мо бошед. видеоро бо диққат тамошо кунед ки шояд ягон хеши худ, падар модари худ, хешутабори худро бинед дӯстон. Чиам нест.